нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали Юристи J муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. Он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи J. чӣ хеле ки айни ҳол моро тамошо кардестен, мисли пештара дар ҷои аввала, яъне ки дар офиси хидмон қарор дорем. баъзан нафарот шикоят мекарден аз пас будани сатҳи овози запис ва аз пас будани сатҳи анамун аворгирии мо ва хушбахтона ана фурсат фаро расид ки ана ҳамин беморӣ сабуктар шуду, мо дубора офиси хидмона боз кардем ва кору фаъолиятмона оғоз кардем. имрӯза мавзӯи мо, яъне хабари мо оиди зиндонӣ кардани яке аз ҳунармандони ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, Беҳрӯз Саидов, яъне нақшофар дар филми «Дар орзуи падар». ба фикрам ки ҳаматон бештар тамошо кардагиен, солҳое ки ӯ филм пешкаши тамошобино гардида буд. мо ҳамсолое ки синни соли ман хурсол будем ва ҳозир ба шумо пешкаш мекунем, мегем ба чӣ сабаб вай зиндонӣ шудагием. додгоҳи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ҷавони 25 сола, яъне ҳунарманди нақшофари дар филми «Дар орзуи падарро» 15 сол аз озодӣ маҳрум кард ва бар асоси қонуни авф 3 соли он кам карда шуд, яъне ки 12 сол аз озодӣ маҳрум карда шуд. ба хотири чӣ? Бо роҳи тамаҷҷӯӣ, яъне ки мутобиқи моддаи 250 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тамаҷҷӯӣ қисми 4 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуд. Беҳрӯз Саидов бар асоси ин модда он ҷавон ба ин хотир ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудааст ки Беҳрӯз Саидов худро ёвари раиси шаҳр ва фарзанди роҳбари ҷумҳур дар чандин ҷойҳо шинохта кардаасту маъруф кардааст. ба ҳамин хотир бо роҳи тамаҷҷӯӣ ӯро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашиданд бо моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ. дар моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ қисми 4 анами ҳолате ки мо ба шумо гуфтем, омадагие ба маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 15 то 20 сол. лекин чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ҳар як ҷиноят роҳҳои сабукунӣ дорад. мақсад ҷиноятҳое ки махсусан вазнӣ набошану ҳамонҳо роҳҳои сабукунӣ доранд ва ҳолатҳое мешавад ки қонун ҳамун ҳолатҳоро ба назар мегирад ва ягон соли ҳамун ҷиноят, ягон соли ҳамун сроки ҳамун ҷинояткора кам мекунанд ва ҳамун Беҳрӯз Саидов низ мутобиқи қонуни авф 3 солша кам карданд. ва инак дар охири барнома бародаро қайд карданием ки ба аҳли хонаводаи Беҳрӯз Саидов худованд сабри ҷамил ато кунад ва ҳамаи маҳбусо умуман ҳамара худованд нигаҳбон бошад, махсусан ватани азизи мора аз ҳар гуна бемориҳо ва аз ҳар гуна мушкилиҳо худованд нигаҳбон бошад. ва дар канали Юристи J ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. паноҳи худо бошед намакаса.